Ҳар муҳоҷире бошад, бикунад, ба хотири Аллоҳ дастгирӣ кунанд, барое ки беҳад вазъиятам, акаҷон, худтон анализҳоро партофтесам, дидесем, вазъиятам вазме. Фақат ба хотири Аллоҳ дастгирим кунанд, акаҷон. Накунанам, надошта бошанд, дар ҳаққам дуо кунанд, илтимосшон мекунам, гапҳои бадам нагӯянд, ҳарчи нанависанд, натонистанд гапи хуб бигӯянд, дуо кунанд, тамоман. Не, ман як-ду блогера рости гап гуфтам, хай, шартам нест, ки номошон авай кунем. Як-ду каса гуфтум, хай, навор кунем, гуфтум, рост хай, намехоҳам пас задан, акаҷон, як каса. Баъд ман ӯ чизе ки ба ё гуфтам, ман ӯ имконият, акаҷон, надоштам. Ба ин хотир, ба худо, акаҷон, ҳамин вазъият ҳамин хеле аст, худам медонам, шабу рӯз дар Аллоҳи меҳрубонам. Ҳамин қай бародаро, ай ҳамаи муҳоҷиро хоҳиш мекунем, илтимос мекунем, ба хотири Аллоҳ дастгирим кунанд, нагӯянд э хеш надора, э табор надора, э ҳамсоя надора. Хеш табори мо, мо ҳамамон тоҷикем, ҳамамон дорем. Ман хеш табор дорам, ҳеҷ инсон бе хеш табор нест, бе акауду ай осмон мо ғалтидагӣ нестем, акаҷон. Ҳар ке мекунад, лекин ин касали ман беҳад камтар, моро рост дигар зиндагимон камтар вазбинтар, акаҷон. Фақат ҳар касе мекунад, ба хотири Аллоҳ, намекарда бошад. Ин нархе ки ин Алло. Алло. О, салом алейкум, апа, сози, саломатӣ хубай? Алҳамдулиллоҳ, шумо хубен, акаҷон, тинҷен, саломатӣ хубе? Мешава, шукр на худо. Чӣ ҳол дорем, хубен дига? Алҳамдулиллоҳ, худо ба шукр, акаҷон. Оз занг задем, дору кадиста будам ҷои арама, барои ама натонистам телефонтона гирифта, акаҷон. Шумо хубен? Мешава. Гуфтам, ки чи мақсад инра камера кунему, имрӯз чизе шид, амуро бугӯй, мақсад ки гап зани, имрӯз чо рафтем, чӣ кор кардем, чӣ қадар дар кор буд, мақсад чи? Рафтем, акаҷон, дуромадем, профессор омада, ҳозир нам рӯйтон кардам ку, ам коғазоша дидена, ба фикрам. Ҳамо омада, чор кас, чортан профессор, як мардаку сета занак шиштагӣ. Касала камтар серьёзнитарак бировардан, мега, касал вазбинтарака. Минам агар бихоҳен, хай, мо лечения мекунем, лечения гарантия 100% наметем, а ин шароитон боша, бутонем, хай, дигар давлат бибарен, майли, ихтиёр дар дасти худтон. Иё мегӯянд, ки ҳозир пага дамара бина имзо ку, гуфт, мо накардем. Мега, ки пага да 175 000 биёр, мо дору залог, ака, типа залог мети, доруро заказ мекунем, баъди 3 рӯзда мебиёя, бо 175 000-и дига мети, ба дору 340 000 меша, сесад чанқа меша, общий як курсуш ҳамиқа. Мега, шаш курс лечения мегирӣ, мега, як бор оператсия мекунем баъди шаш курс, баъди шаш, баъди оператсия бо химиотерапевт мегуфти, чи хеле як ҳамтаи гуфт, ӯ занакаке ки омада буд ку, ҳавая пашкадам гуфтам, гуфт, ҳо, ҳамтарӣ мекунам, гуфт, ҳамхеле мекунем, гуфтак. Ами шаш курс агар 340 000-и ҳар як курса, гуфтеста, якаҷон, ки гуфт, дигар ман ҳеҷ кор накардам. Хез ина бо пагаҳ бо анализ биспор, мега, ман ӯ ҳафта рӯзи панҷшанбе супорида будам, айна бо пагаҳи бо биспор, гуфтестай, пага 15-та кам 12 да биё, гуфт. Ӯ пашкарам телефон кардам, бегай телефон кард, анализора рӯй кардагӣ будам, гуфт, чӣ кор кардӣ? Гуфтам, хай, гуфтам, хай, апа, бо шумоам биёем, бо шумо гап бизанем, хай, бигӯем, ки шароит надорад, шояд ки арзон кана, шояд ки. Гуфт, хай, ҳозир ку, пагаҳ мебинем, гуфт, меравем, ё ки иҷо мерем, гуфт, ё як больница дига мерем, коғазора мегирем, як ҷои дига мерем. Ҳозир пагадай нами қабул, гуфтиян, ки ман надорум. Ҳамин Ҳамин рӯз тоқа як консултатсияш начекша каҷон партофтум, то надида бошед, соату числош қати ҳаста, аҳамият доде. 3000 рубл бенохатиронамам, чор кас шиштан, гап задан, гап задан бораи ҳамин касал. 3000 тоқа ҳамин рӯз барои як амо консултатсияшон гирифтам. А ихе дорош ози нависта, барои обезболиш када пусида рафтестаи, то рӯзе ки дорора заказ када оварда напусаву чӣ нашава гуфта, ҳози дору навистан. Аптек рафтам, 9500 рубл гуфта, нагирифтум. Рости, яда гепарино нистатинам гирифтум барои шакам, хайр напусад, то рӯзи вай карда нафтам, ки пага кор будам, ба пул намераса гуфта, акаҷон, нагирифтам. Хестум, хона омадам. Ба худо, ина ҳоло апашкарам гуфтум: хай, апа, гуфтум, биё шумоям як бор бирем, қати духтуро шумо бо гап бизанед, чанд сари сола шумо даҷам ва ҳам бечора майли. Хай, пага ба саатои нӯҳа, гуфт, ман тида занг мезанам, аввал я больницаи дига мерем, коғазота я духтури дига да мебарем, нишон метем ку вай чӣ мега. Агар бинем ки, гуфт, ваям ҳами гапа буга, хай, гуфт, дигар роҳ надорӣ, ту маҷбурӣ, гуфт, ки дига хай бикунӣ, я илоҷ кунӣ, ки мисол худату ғавбат кунӣ. Ҳам пусидаса пага гуфтам, бо биё, ҳаму зардоора ҳамаша мекафонем, тоза мекунем, дуруша ранги привязка мекунам ку, ҳамтари анализома меспоруму ҳам ранги привязка мекардаги, ҳам зардоора ҳамара мекафонам, тоза мекунам, баста мемонандша, пага ҳам хел мекунем. Гуфт ки ва як намедонам сумуш чанд қа мешуда боша. Ма гуфтам апашка, ки хай, шумо биёен, намераса сумум, хай мегем, намекунем, ҳозирашта мо надорем, мам ягом обезболиш битем бестам, ҳозирашта надорем. Ҳама хел гуфтам. Ба худо, акаҷон, дигар намедонам чӣ кор кунем. Ҳозир занги шумо задан, нам гепарин мазао истатнам хел гирифта алқаш мекунам, мемонам, ки пусида рафтеста зарбоа камтарак, яъне матарак, акаҷон. Нам хеле намедонем дига чӣ кор кунам, ака, бовар мекунед шумо, ҳама анализома дидем, да съёмка кардам ку, якташа ора рӯя кардам. Хайр, агар ягон духтур мефаҳмидагӣ боша, ягон шинос, ягон кас боша, як бор хайршид, шояд ки арзонтар биган, ки ё беҳад қимат, намедонам. И апара мегӯм, қимат гуфтесиян, и апа мега, қимат нагуфтесиян, мега, и касали ту худаш ҳамин хел гузашта ёхи, мега. Гуфтем, ягон арзонтар бем, ки мега, вай их арзон, я дорура, мега, мо заказ мекунем, ҳама дору худаш қариб 100 000 рубли русӣ места, мега. А главный дору ҳамо вайра бисёр дертар мумкин я ҳафтада бираса у доруи ту, мега, таблетка вай че намедонам. Инам хеле, акаҷон. Е тарафи кунун да ягон тавобат намешава, тараф да арзонтар намешава, Тоҷикистон? Мара уҷа ҷавоб дод, Душанбе ҷавоб додагиан охе. Уҷа ман нишон додагиам, гуфтанд, ки мара ё Москва бира, коғазм нам нишон додаги, мо апашка дидагия коғазма, ё Москва бира, гуфтанд, ё Ҳиндустон. Мара да уҷа накардан охе лечения. Нишон додабдум, анализ супоридабдум, гуфт, камтар касалта гузарондагӣ, ё Москва бира, гуфт, тавбат ки, ё Ҳиндустон, ки бо ма ҳамира 4 моҳ пеш нишон додагӣ будум, мара ихе гуфтагӣ будам дар Тоҷикистон. Баъд 4 моҳ гузашт, ман на лечения кардам, на ҳичи. Уҷа бо созтарак буди, хеле овча кардагӣ, хеле пусидагӣ набуд, фақат ами сахт шидагӣ, варам будаку, тамом. Иҷа омадам, ё хеле гуфтанд, ки ҳозир дига баъди 4 моҳ ма дар Тоҷикистон дига нишон надодам. 4 моҳ пеш ҳами гапа гуфтам, унҷа бо созтар буд, намекунем гуфта будам. Дар даҳум корпус поликлиникашда вай меган, Дилором Сатторовна меган, як зан бо Наргиз меган, ҳамиёда ҳардушта супоридагӣ будем. Якум этажда поликлиникашда, ҳаштум кабинет апай Дилоромай, якум этажда апай Наргиз, да даҳум корпус якум этажда апай Наргизда ҳамиёда супоридум. Ё ҳамтарӣ гуфтанд, ки мақсад касалот камтар ва тарафи. Ана ҳозир дастам дига қариб як ҳафта дастам шох шуда мондага. Ана ман пашка, ба худо, каҷон дид. Дастам дигар рост намеша, полни маҳкам шуда, часпида да танам рафтеста. Дигар на рост меша, на ҷумонда меша, ҳеҷ кор карда нашудеста. Ҳамин рӯз ам больница даромадам, хеле бу кардеста. Ӯ як занак тарафи духтур гуфт, ки хая биё бушӯем, тозаш кунем, привязка кунем, зардо пардош бумуша бигирем, ки гуфт, ки ҳозир мегирем, қувваташ мерава, гуфт, ҳаракат намекунад дига. Гуфт, пагаҳ гуфтак, аввал як капля ягон чи мемоша, қувват бигира, ба укол мекунем ша, гуфт, ба тоза мекунем, ки қувват намекунад. Баъди дозаи уколам рафтанда, гуфт, қариб як рӯз то бегаҳ дард мекунад, уже дилаш слабиш дага. Гуфт, ҳамон ҳамин касал, мега, рагора чӣ када слаби када рафтаистай, мега, чӣ рагош, мега, слабиш дига, ҳаракатиш камай, мега. Хе гуфтанд, хай чи гирифтим, омадам, акаҷо. Имрӯз қатӣ ки рафтем баъд? Ҳамсоям қатӣ рафта будам, ака. Апашка миём гуфт, бо камтара кор доштай. Гуфт, ки чи хай ягон каса биги бира, гуфт, ма корум биромадага, пага қатӣ худум мери, гуфта, пага зангат мезанам, гуфт, биё, гуфт, ирӯз кораш биромадай. Ака, ма гуфта будум, қатӣ ҳавай мерам, ки камтар кор доштай, натониста. Аммо як занаке, ки омад съёмка кард шумода партовку, ҳамун занакак. Баъд бегаҳи шаби камтар пешаи шумо зангам зад, гуфт, хай камтар ма корум будам ирӯз, гуфт, пага, гуфт, худам мебарам, та коғазота соатҳои 9 да биги, гуфт, телефонат мекунам, ҳамаи анализота, ҳами ответи ҳози биромадагӣ та ҳамаша биги, биё, я кадомеда нишон дода мерем, гуфт, я больницаи дига. Агар ӯ духтуроям ҳамин нарха биган, гуфт, хай бо маҷбурӣ, ки ба биёй ҳами врач ихта, гуфт, чӣ кардан гири, тавбата ҳамида кардан гири, гуфта. Ака, ма гуфтам, ягон ҷое боша, ки қайд арзонтар биган, гуфта, барои арзониш, ака, духтур, ҳами врач гуфтаистем, ки ҳами анализа, доруҳоро камтар арзонтар биган, гуфта. Намедонам, пага ма гуфт, бирем. Намешносем, намедонем, охи я чӣ медонӣ, ки мақсад комаш арзон? Аки, апа мега, ки ма чанд сола, мега, да ҳамин Москваям, ба ягон шиносам доштай. Ма гуфтам, хай, шумо чанд сари солен, гуфтам, ами хеле хай ҳамиро ягон кас даншон, ягон кас қатӣ бубуроем, камтар мисол дастгирӣ кунад. И духтуро гуфтан, прописка медоштем, мисол ба граждани яго хе мешид арзон. Гуфтам, на, ҳечи надорум, акама. Ҳамин ҳисобам ба қимат мегирифтиям, охе вақте ки ҳечи ки надорем, мега, қимат бозам. Хе гуфтам, хестам, ҳамаша вай анализам ҳамаша ҷамъ гир кардам, омадам. Намедонам, ак, таваккал ба Худо, пага чӣ мешавад. Оли пага бо қатия пашкат ягон дига мери, на? Ҳо, пага, гуфт, соати 9 да телефонат мекунам, гуфт, адреси ҳамун больницаро метум, гуфт, ман рафтам местам ҳамун больницара, гуфт, коғазота биги, адреса метия, ҳамуҷа мерем. Ака, намедум уҷа куҷое, ки гуфт, ман адреса худам метум, та ҳамун шофёра бугу, гуфт, ба ҳамуҷара мегира, мебиёрад, та гуфт, коғазора кадом. Ӯ апашкаам бояд шиноси дигаш, ягон духтур бо шиносиш будада, ӯам бо через дига одам биромадестай. Гуфтиян, хай, кани биги, биёрем, гуфтия, бо пага, Худо хоҳа, бо уҷа меравем, нишон метиҳем, ку чӣ мешавад. Яке арзон бигам, бо хеле хуб мешавад. Намедонам, ҳамин мегам, пусидагиёша я бигирем. Ман гуфтам, хатаи пусидагиёша я бигиранд, тоза кунанд. И пусидагӣ истодаеста, ҳамаша пусонда рафтеста, ёхе ки бегаҳӣ накардан. Ва тои қаруза мефтан, ответи анализ бироя, баъд ответи анализ бироман, бегаҳ махам, пусидагиёша бигиред, исна пусонда рафтеста, буш безе биромадеста, ки гуфт, қувват намекунӣ, намегирем, гуфт, ози ҳар қувват надорӣ, гуфт, дилат сустӣ кардеста, ихта намекунем. Пага баъд укол када, капель монда, мисол қувват гира, баъд мекунем, та ихе сразу вайш намекунем. Ай болои дила, ёхе, мега, ай тарафи рост мешид, мега, иқа азоб намекшид. Ай болои дила, дил да вазн хӯрдестай, барои ҳамун дила ҷиқидестай. Аллоҳ худаш дига, акаҷон, намедонам. Ай дарда бовар мекунед, каку меларзонам, ханам апашка ҳамаша дидам, хел як дарде ки и дарда гуфтан мушкил, гуфтан намешад, чи хеле дардаи. Хай, ина мо кӯшишмона мекунем, апа, мақсад пешниҳод мекунем, ягон блогери бақувваттар да набаромади, ягон подписчикош бисёртар боша, ки дастгирӣ бисёртар шава. Намешава хеле. Ма рости гап, ма як чанд каса гуфтам. Не, ма як ду блогера рости гап гуфтам. Хай, шартам нест, ки номошон авай кунем. Як ду каса гуфтум, хай, навор кунем, гуфтум, рост вай хай намехоҳам пас задан, акаҷон, як каса. Баъд ман ӯ чизе ки ваё гуфтам, ман ӯ имконият, акаҷон, надоштам. Ба ҳамқа хотир гуфтам, хай, мисол, шумо одами исломӣ, одами фаҳмидаги, одами хуб, барои ҳамқа шумо гуфтум, мисол, дар шумо ба ҳамқа хотир, акаҷон, муроҷиат кардам, агар не Мақсад мо мекунем, кӯшиши худмона мекунем. Ҳатто ман худам чанд блогера, ӯ яду блогерое ки биё ҳақиқат ҳамеҷо, ман онро чанд бор гуфтам, ки ҳамин видеоро мақсад дар корея я сообщество бизанед, ӯ каналашон дар сообщество бизананд, бо тамошобинои ӯ, подписчики ӯ он мебинанд, да мебинанд, ӯ признавать накарданд, да, короче, хеле. Агар ман чанд таша гуфтам, як таъми Ман гуфтам, гап ман кардам, акаҷон, ман зангшон задум, гуфтум шона, ки ҳамихел ки мақсад ҳар ке мехоҳад, ки барои худаш сум кор кунад, ӯ чизе гуфтам, акаҷон, агар ки ман медоштам, ман дар шумо муроҷиат намекардам. Ба ҳамқа хотир шуморо гуфтам. Не, мақсадам чия, апаҷон, мақсад на, ман кӯшиш ман мекунам, мепартом, ай ма кахай миннатдория беван ҳамаям бачае, ки тамошо мекунанд, паҳн мекунанд, ёрдам мекунанд, бениҳоят мақсад ҳамин қадарш даним, ташаккур ба ҳамаша. Ба ҳар ҳол, бо ое ки чизшон калонай, аудиторияшон калонай, бо бисёртар кӯмак мешавад. Барои ҳамқа мегӯм, мақсад ина қадар леченияи шумо қадар қимат мешида дастай. Боз якам картатон да ягон ваъда сум гузашт ё нагузашт? 22 000, акаҷон. 22 000. Ӯ ай чанд сад боло гап зистан, и 22 000 ҳеҷ намешава. Ва чӣ хел мешава и барои Намедонам, акаҷон, намедонам ҳеччира. Ба худо ки бовар карка, ҳеччира намедонам. Дигар тазиқ шида шиштем, ки чӣ гап мешида бошад, чи чӣ мешад, чӣ кор мекарда бошем, та ҳайрон мондем. Охо, ба ёра меги, ака, гуфтим то наку хайр, дафъа гуфта будам, то наку чӣ мегам, бароям нагуфтам дигар, гуфтим, э, биё хаб шуморо бигӯм. Фаҳмо, фаҳмо, фаҳмо. Нам хел пагарам пашка қати хай кубрен, чӣ меша, ки ягом арзонтар меёвем, акаҷон, доруор. Хай, ман видеоро мегузорам, ки апаҷон, мақсад ягон ма ку худам илтимос мекунам, хоҳиш мекунам, агар худтон бо ба забони худтон ам тамошобиное, ки мақсад тамошо мекунанд, ҳадди ақал навора паҳн мекунанд, ман худам хоҳиш мекунам, агар бо ягон чиз дига худтон гуфтанӣ бошен, бугӯ, апа. Ман амиқа гуфтанем, ки ҳар касе боша, ҳар муҳоҷире боша, бикуна, ба хотири Аллоҳ дастгирӣ кунанд, барое ки беҳад вазъият, акаҷон, худтон анализоро партофтесам, дидесем, вазъиятон вазне. Фақат ба хотири Аллоҳ дастгирим кунанд, акаҷон. Накунанам, надошта бошанд, дар ҳаққам дуо кунанд, илтимосшон мекунам, гапҳои бадам нагӯянд, ҳарчи ҳарчи нанависанд, натонистанд, гапи хуб бигӯянд, дуо кунанд, тамом, акаҷон. Э, гапи ганда гуфтагиша, апа, аҳамият натиҳ охи. Оша, инами мо ҳеҷ намекунем, мо ягон кори бад намекунем, ҳеҷ намекунем, фақат мақсад моро ҳақорат бе ҳеҷ ҳами хел ҳақорат мекунанд. Ӯ на, ӯ одам нест, беҳтарш бигем мешава. Рост мегӯен, акаҷон, рост мегӯен. Вай агар ки ай худо ки битарсам, ва ёи хеле ҳақорат намекунад. Бароям аҳамият наметӣ боша. Агар ҳамин дафъа шид, ҳамун номероша партоин мода. Мақсад ҳамин дафъа агар ҳамун дафъа номероша додам акаҷон. Аура ман суҳбат кардам, хати шуд, мақсад фаҳмондум. Дига занг назад алба дига. Не, не, акаҷон, дига вообще зангам назада. Тамоман телефоном накарда, чим нагуфт. Ӯ ани мақсад гуфт ки мо тари мақсад надоштем, хеле бахшиш гуфт ки бахшиш бипурс айтани мо мақсад я ғам наметун занг намезанам. Гуфт мақсад мон ки ака диданам тари буда. Ба хулоса хулос калом ки фаҳмид. Ҳо, акаҷон, аям фаҳмида бошам хеле хубтар ака. Тари байнда гуфтум ки якта нимта хеле мешаваму чӣ мегӯянд семья без уродов не бывает мегӯяд чӣ мегӯям хеле байнда якта нимта мешава ку дар байни ҳазор. Ба худо акаҷон, нами вазъият ҳамин хеле аст, худам медонам шаву рӯз дароз Аллоҳи меҳрубонам. Ҳамин қай бародаро, ай ҳамаи муҳоҷиро хоҳиш мекунем, илтимос мекунем, ба хотири Аллоҳ дастгирим кунам. Нагам э хеш надора, э табор надора, э ҳамсоя надора, хеш табори мо ҳамамон тоҷикем, ҳамамон дорем, ман хеш табор дорам. Ҳеҷ инсон бе хеш табор нест, бе акауду ай осмон мо ғалтидагӣ нестем акаҷон. Ҳар ке мекуна, неки и касали ман беҳад ча камтар мо рост дигар зиндагимон камтар вазвинтар ака акаҷон. Фақат ҳар касе мекуна ба хотири Аллоҳ, намекарда бошад. Ин нархе ки ин нархе ки мақсад мегӯянд дар бемории шумо агар чӣ тадорои сахт набошӣ, дига қавқа одам аёдаш ба ма наметавонад қасума охӯре. Агар дар ҳамин дастаҷамъӣ, дар ҳамин дӯстон, ҳамин шахсҳои хайрхоҳ агар набошанд, кӯмак накунанд дар якҷагӣ бисёрӣ, мақсад ин сума қавқа одам аёдаш ба ма наметавонад. Рост мегӯям, рост мегӯям, ба ҳама хотир гуфтасам акаҷон ки агар кунам ба хотири Аллоҳ набошам ҳам ҳеҷ гапе не. Ҳай апаҷон, видеора мегузорам иншоаллоҳ, намедонам имрӯзаи пагаи кай ки боша мегузорам. Айтани шумо хоҳиш мекунам ки дӯсто, ана хоҳиш мекунам бемории апам серьёзный бадай, маблағи калон дар корай, ақаллан агар кӯмак карда молӣ кӯмак карда наметонед, навора паҳн кунед дар группҳо. Ҳами лайк гузоштан, лайк гузоштан ба манфиати ман нестай, лозим нест дар канали ма. Агар мақсад бихоҳем ки бигӯен барои каналаш мега, бигзор подписаться накунем, фақат барои навора паҳн кардан дар канал, дар видео лайк бигзорен, дар группҳотон паҳн кунен, то ки тамошобин бисёр бигирад, шояд одамои хайрхоҳ бибинанд, ягон чӣ кӯмак кунанд. Раҳмат. Баъд як чи дигар мегӯм акаҷон, кадомеш мега руша нишон наметани, хеле турута нишон те акаҷон, гап барои рӯ нишон додан нест. Ман вазъият ман фаҳмондум шумода ки ман ай тарафи зиндагии шахси худам камтар читар дорам, бароям қа намехоҳам рӯ ман нишон диҳам. Кадоме мега дурӯғ мега, бовар намекунанд акаҷон. Кадом бовар намекуна, алоҳида ягон модара, ягон зана, ягон хоҳара бога занг бизана, бибинанд мешавад. Зан боша зангам бизана, нишон медиҳем, ё ки ина больницара адресош дар ном коғазом ҳаста акаҷон, ина номерои телефоном, биёянд уна мебарамшона духтур. Ман гап намезанам, оре сирам намедонам, коғазома бигиран, хушон бидроян, хушон гап бизанан акаҷон. Наган ки ман зурум омада ака, ирӯз ман биромада мисол навор кардам, то ки зури инсон набиёя биромада намекунад ки гапи ҳар каса бишнава. Илтимос мекунам, кадоме мекуна ба хотири Аллоҳ бикуна, накуна биморам шона, хок бошам, гапи бадам наган, тамом дар ҳаққам дуо куна. Ҳамин қад чӣ мехоҳам акаҷон, ҳеҷ чи дига намехоҳам. Бале, бале. Хоҳиш мекунам. Ҳар касе дӯстон метавонед кӯмак карда, марҳамат. Ма мегузорам картара дар болои экран мегузорам. Ҳар касе наметавонад суханҳои хуб, ақаллан ба дуо мақсад дуогӯ бошанд ва навора дастгирӣ кунанд, паҳн кунанд, то ки тамошобин бисёр бигирад. Одамо бисёр тамошо кунанд, яке ягон чи кам мақсад ки қатра қатра яке модарда ҳами апамонда кӯмак мешавад, ҷамъ шава агар. Хоб, апаҷон, панотон ба Худо, Худо нигаҳбонтон, Худо шифои комилтон бута. Хай, навора мегузорам, ай дасти мо ҳамиқа кор меяд дига, апа. Бо дӯстон дигараш дастгирӣ, ай дасти дастгирӣ, ай дасти дӯстон, апо, модаро, хоҳарое ки навора тамошо мекунанд, дар кори хайр саҳмшона мегузоранд, хоҳ су мегузаронанд, хоҳ навора паҳн мекунанд, хоҳ лайк мегузоранд, ҳамин дар кори хайр шарик шиданай, дигараш дар дасти ӯай. Хай, мо дуо мекунем, ки Худо шифои комилтон бута. Раҳмат, акаҷон, раҳмат. Айсо раҳмати Аллоҳ ба шумоям, акаҷон. Боз саҳар хай мерам, як ягон больница и арзонтар меёбем, бо апа гап мезанатона. Худо куна, ки Аллоҳи меҳрубон бо як ягон арзонтара биёем. Кош шава, ки бо арзонтар шава мадам. Хай, иншолло. Бо чӣ меша, бо телефон мекунам, акаҷон, майли, бо апара мегум, бо гап мезанам. Майли, акаҷон, дар паноҳи Аллоҳ бошен, Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон бошад. Майли, паноҳтон.